Барам ташаббуси раис кати қаҳрамони ҷангу меҳната барои абадӣ гардондани хотираи ҳаминҳо тарбияи ҷавонон ки чизе ҷаноби олӣ мегӯн шинондем ки ҳама ҳам қаҳрамони ҷанг садсолагӣ ҷашн гирифтанд. Баъд таклиф шуд ки барои абадӣ гардондани хотираи ҳаминҳо ҳамин нимпайкарии ҳамин қаҳрамони ҷангу меҳнат дар ҳамин боғи фарҳанг гузошта шавад. Ман ҳамин таклифа кардам. Ман нафақхӯр ба ин қаҳрамонои меҳнат ман кор кардагӣ. Ман қариб 85 буд я. Кор кардагӣ ин киса намешиносам, як дигарошон медонам. Бинобар он таклифи ман раис қабул кардан, зал ба ҳама бо як овоз қабул кардан ташкил кардам. Бо ман ин кас қарор бароварда маблағ ҷудо кардан бо ёрими падару модарон тамоми халқи Мастшоҳ дастгирӣ кардан, комиссия ташкил карда омада ҷои ҳаминҷо интихоб кардем. Мана қаҳрамони ҷанг, сета қаҳрамони меҳнати социалистӣ, инҳо барои оянда ҷавонон тарбия кардан, барои чӣ ино қаҳрамон шуданд? Новобаста ба кадом моликият, кадом сохтори давлатӣ буд. Сохтори давлати советӣ буд, давраи қаҳрамон шуданд, ино имрӯз мо буд дар кор. Имрӯз бояд дар новобаста ба моликият ҷо набошад, бояд меҳнат кунем, моям қаҳрамон шавем. Дар меҳнат қаҳрамон мешавем. Агар барои халқу ватан хидмат кунед, албатта шумо қаҳрамон. Шарт не як ордени медани кашидан, лекин барои халқ шумо хидмат кунед, шумо қаҳрамони халқ. Ҳамон бо ман ҳамин ташаббуси худам дастгир кард бо дастгирии раис ҳамин кор ташкил кардем. Ҳамин Аҳроров Асрорҷон ин кас ҳамин вай ҳам скульптор, ҳам рассом, ҳаминои ҳамин кас шинонда сохтан. Аз Мастшоҳ ин кас сохтан ҳамино. Бо арзиши арзон, бо арзиши арзон ҳамин ҳамшаҳрии худам гуфтам ман меҳнат мекунам барои қаҳрамонон гуфта ба нархи арзон сохта доданд. Мо ман ин дигарҳои навишта санго гузоштем. Ҳоле комиссияи давлатӣ ҳоле қабул накарда. Шумо якум, якум. Бо ман хостам як вақт Душанбе равам, рафтам медорам газет дестер ман дӯст медорам. Ман тез-тез мехонам. Мо худам омадем. Ана худ омадед, бисёр хуб, бисёр хуб. Дар ягон шаҳр район ин хел ба тартиб шумо намебинед. Ҳаст қаҳрамонҳо. Ман ҳамин районҳои гашти дида баромада ва эскизи тартиб додем ки ҳама хел шавад, на ин ки амилино, балки барои чӣ қаҳрамон шуд? Халқ донистанаш дар. Ягон зан нест. Зан нест. Занҳо якта ҳамшари мо ҳамага раис вазифа ёнишон мешинонем. Қаҳрамон шудагӣ келини Мастшоҳ Қурбонова Розия як дӯзанда комбинати Душанбе ба кор мекард ба одам. Келини Мастшоҳ, лекин вай одам аз ҷануб хай оилаш дошт ки дар Душанбе зиндагӣ, вай одам ҳамин соли 1965 бо ҳамин Амиров Хоҷиев як фармон медорам. Ҳамин хеле хай маъқул то шуд. Бисёр зебо. Газет эсе одамо як хонанд. Хонанд ки ҳамин хел ташаббус ки Мастшоҳ ба ҳамин хел вай. Ҳамин тарҷима ҳолашон ҳай. Мана ку Мастшоҳ ку ин ташаббуси мо. Ино омада Мастшоҳи нав вай карданд. Бародарашон коллеги суди олии Тоҷикистон ба кор мекард, Ашуров. Вай одам камтар суроғ буданд, фаҳмида истода ҳамин Иван Кузин гирифта, Полша рафта, қабраш ёфта. Аввал барои гуфтан АСР унди Иван дам некунаш. Мо ин ҳозир кинои тоҷикон неку ҳамин ташаббуси ҷаноби Болӣ қатӣ ҳозир корбарӣ карда ҳамо чизҳои таърихӣ рӯшно работа мегӯянд, корба че даст турист рад карда дар инҷо карда. Мо гуфтем ки барин ҳамон чизаша либосҳои таърихие ки ҳамон вақти ҷамъ ҳамаш дар Мастшоҳ музей мекунем, и ҳамаша мо дастрас мекунем. Мо барои дафтарш кардем, ҷош вай кардем, дар ҷо як музей кардем, даст бо гап чон мекунем, гап зад. Музей ку калон бинои кӯҳнӣ. Аба гап зад, идея гап зад. Бинои кӯҳнӣ фарҳанг холӣ. Ҳам хел музей мешад ки мо аз худ мегӯяд ки даромади Мастшоҳ, даромади Мастшоҳ ку о ҷои мо сархона кардем. Мақсад ҳам туристон мебиёнду медаронду онҷо ҳами ин таърихи тоҷикон айком Исмоили Сомонӣ ҳамаш ҳамонҷо анда вай мекунанд. Ин лоиҳа аслан дар кулли Тоҷикистон мешавад. Мо дар хориҷ вай кардем. Яъне ки пеш аз маводҳоро мондан аввал медура ҳамчун кинотеатр ҷо мешавад, майдача ҷо 5 дақиқа филм мешавад, мухтасар. О ягон филм 2 соат тамошо мекунед, нақл кун гӯянд дар 5 дақиқа нақл мекунед. Дар бораи тоҷикон ҳамон таърихи мухтасар бо 3 забон аст. Масалан меҳмонҳо англичано бошанд, англисӣ мемонад, ё ки русӣ бошанд, агар осиё русӣ мемонад, тоҷикӣ тоҷикӣ мемонад. Баъд дар омада ҳамон чизе эҳсос мекунад, яъне ки ҳар мева ва ҳар чизе ки агар заҳматаша донад ки чӣ асту чӣ гуна аст, ба вай ба ҳавас мехӯрад ё ба ҳавас тамошош мекунад. Вақте ки таърих огоҳ шуд, баъд ҳам хеле вай месозонем, баъд рафта давомаш, яъне ки саршавиш аввал филм аст, баъд дигар масалан рӯпарӯш меҳмонхона аст, ҷаноб Шодик, ин тараф мебиём як ҷои вай мешавад. Мо самти вай туристӣ вай машҳур вай шуда вай кардем ки худашам ҳам ту гузашта дарвоза намуна чӣ гузашта дига ҷо мерем, ман сарҳад мо мачо сарҳад худаш. Дар бораи дилварзӣ фақат таъриф кардед то? Не, ман инро ҳамин чизҳоро на одам пешо аз опорам ва як чиз таърифшо мегӯянд, аз обам гӯед ки инҷа як барои чи янтоқаш мегӯянд, нафаҳмуданд. Ман инҷа пахта чиндаги солҳои 96 бобоҳои мо ёдам ҳаст ки кӯдакҳоро монда буданд, нақл мекунанд, кӯдакҳоро монданд дар паси як вай мегуфт, ҳаво хунук буд, Тошканд пиёда барои печкаҳои оҳанин буд, қариб то 100 кило пушт карда дар 3 рӯз омада буданд, мегуфтанд ки ёд надорам ки фарзандон зинда буданд ё на. Яъне бисёр душвор буд инҷаро соза. Инҷа аввал мардуми Конибодом овардан, гурехта рафта буданд, тоқат накарда буданд. Не, не, не гурехта, ман мегӯям. Аввал Конибодом вақте ки ГЭС сохтанд аз 1950 об зер кард, қишлоқҳои атрофи Конибодом об зер кард, хона теги об монда. Ва ҳукумати ҷумҳурӣ, ҳукумати иҷозат гирифта қарор карданд ки ҳамин халқе ки теги об монд баҳра сохтан ва дар кор ку барои ГЭС кӯчонда овардан ҳамин Дилварзиро ҷойгир кунанд. Баъд бештар роҳбарият ҳамтарафо буд, як солҳои пеш одамои босавод буданд. Сони гирифта мебиён, дида мебиён, мегӯянд ки мо ҳам теги об местем, не ки инҷа намебиёем. Дуюм Айнигиёр хостанд кӯчон. Баъд плани панҷсолаи тараққиёти хоҷагии халқи СССР ба ҳаштум ба навишта шуд буд ки ҳамин ҷигруд комбинати ҳозир Айнӣ 25 000 рабочий кор карданаш дар кор. Баъд гуфта Айниро кӯчонем, инҷа рабочий хона нест, ҷои кор ҳайне ки хона нест. А Панҷакент кӯчино овардан, мошин ки овардан дар кор, Айнӣ хонаи истиқоматӣ нест. Дидан агар мардуми кӯчонем ки кор мекунад ҷигруд комбинат ба. Ин манъ шуд. Баъд мачҳоро қапидааст. Баъд мачҳоро гуфтанд ки ҳамин мачҳоро инҷо обод накунанд, дигар кас обод карда намедиҳад. Не ки мо хурсанд ки мо аз кӯҳистони танг шароити зиндагӣ вазнин буд. Дар ҳақиқат вазнин кард, аз обод гуфта беазоб роҳат нест. Зиндагӣ вазнин буд, лекин мо ҷои кор надоштем, замин кам доштем, оби заминҳо кам буд. Ба зур нон ёфта мехӯрдем. Ҳукумати СССР ҷумҳурӣ нақл кардан, мо кӯчино овардан, мо соҳиби маълумот шудем. Мо замин кушод кардем. Мардум фаҳмид куҷо рафтан, чӣ кор кардан дар кор. Ин зарар бемеҳнат то азоб накашид, меҳнат нест, роҳат намебинед. Аз Хуҷанд наовардед? Аз Хуҷанд, аку Хуҷанд шаҳри обод ва ё дастгирӣ кардан, кадрҳои моя тайёр кардан. Наовардед кор кунанд? Овардем. Я бутун ва ё маълумотдор ихтисосҳо аз Хуҷанд омада, аз Конибодом мо ихтисосҳо на фақат муаллим доштем, тамом. На агроном буд, на инженер буд, на зоотехник буд, ҳеҷ кас набуд, чунки ҳамон соҳа набуд. Ҳатто маълумоти олии тиббӣ надоштем. Вақте ки мо инҷо кӯчида омадем, мактаб институтҳо шуд, наздик шуд, мардум рафта масчоҳо омӯхта истода соҳиби ҳамин маълумотҳо шуданд. Замин хона намерасид, турмегиё хона пӯшиданд. Ҳамин тур инҷа дашт, ино заминои Ӯзбекистон, ино заминои Ӯзбекистон қарори ҳукумат ки мо аз тарафи ҷануб Ӯзбекистон замин дода, инои гирифта масчоҳои кӯчонда оварданд. Ин ҳамин қадар шуд. Бинед, як райони ба қуввати пешқадам ҳам омада масчоҳ ибрат мегиранд. Зиёд мекунем. Ман шумо ваъда метиҳам, бисёр ва мегӯям обуна шаванд. Ин беҳтарин газет ҳам СССР ва номаш, чунки коргарош ҳама шароитот, ҳама чизе хоҳед аз газет СССР мебарад. Ман доим аввал мегирифтам, аз мағоза харида мегирифтам, баъд худам обуна шудам.